ассалому алайкум ва ҳама бинандагони канали Аблотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳамавақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед. ай ҳама беҳтараш ватандаям ки ҳастем, бовар карда билет мехарен. ай ҳаматон миннатдорум. дар ин видео тасмим гирифтем ки саволҳое ки мепурсидем то ҷое ки медонем, то ҷое ки пурсидем ва то ҷое ки аниқ кардем шумо дар маълумот расонем. ва нархи билети Москва ба Тоҷикистон ва нархҳои билети дигар шаҳрҳои Россияам гуфта будем ва дар ин видео фақат нархҳои туда обратнара рубокати Мадина шумода мерасона. хуб, мехонем комментариҳоро. пешаи хондан агар 1 дақиқа стоп кунед, подписатся, лайка биҷиқед, мода дастгирӣ беҳад хуб мешавад. салому алайкум брат Абдулло, 3 моҳ шид як саволам мепурсам, соф ҳамин ҷавоб наметӣ. бахшиш бародарҷонум, видварени боши Тоҷикистон барои 1 моҳ без тибоб биёй мешавад ё не? дар ҳолате ки видварени кардан, муҳлате ки додан, дар ҳамон муҳлати додагишон бироен, бале обратно даромада метавонем. вале агар набаромада бошем, дар Россия бошем, биёен, мумкин аст ки депортатсия кунанд. акай Абдулло, Москва омадан ман 1 моҳ шид, баъди 2 моҳ границаи Қазоқистон бурам гузаштан дар корай несовершеннолет без доверенность метавонам худам тока граница гузарам. агар ҳозирам несовершеннолет небошен, шарт нест граница гузаштан, шумо метавонед ки регистратсия кунед. вале агар бигем 18 даромада бошен, бале мегузарем без доверенность ва метавонед ки патент кунед. ки ҷоеша ки пурра намефаҳмонам, метавонед бо телефон кунед, пурсед, бародарам иншаллоҳ ки ҷавоб метиҳам. салом акай Абдулло, ман 1 моҳ шид бе регистратсия гаштагиам, қапан запрет мешавад ё ки намешавам? якум бора бародарҷонам 5000 штраф мекунанд, дуюм бора ҳам штраф, ҳам видваренӣ. савол ака, ман 2 моҳ пеш билет харидам, билет арзон буд, ҳозир қимат шида, без проблем ман мерам? равшанӣ битен ака. бародарҷон, мисол кадом нафаре ки билета мехара, билет агар арзонам ки шава, ягон сум шумо дар ванзурат намешавад, қиматам ки шава, ягон суми дигар шумо намесупорем. аками авиабилета чанд моҳ пеша ки харида мешавад, зависи дар авиакомпания мекуна. ҳастаи компаниҳое ки мисол бигем 1 моҳ мондагиаи билетҳо шава, ҳастаи авиакомпаниҳое ки то 3 моҳа ҳастанд. иша метавонед телефон кунед, пурсед, хуб мерасонанд нархҳои билета камтар баландтар. нархҳои билети моҳи январ ва феврал танҳо туда и обратно дар назар дорем. моҳи январ Москва Душанбе нархи туда и обратно аз 30,000 рубл то 34,000 рубл. Москва Кулоб нархи туда обратно аз 28,000 рубл то 31,000 рубл. Москва Бохтар нархи туда и обратно аз 31,000 рубл то 36,000 рубл. Москва Худжан нархи туда обратно аз 30,000 рубл то 32,000 рубл. моҳи феврал Москва Душанбе нархи туда и обратно аз 31,000 рубл то 33,000 рубл. Москва Кулоб нархи туда и обратно аз 31,000 рубл то 34,000 рубл. Москва Бохтар нархи туда и обратно аз 32,000 рубл то 41,000 рубл. Москва Худжан нархи туда и обратно аз 31,000 рубл то 32,000 рубл. хуб, ҳамиқа маълумот боқӣ паноҳи Аллоҳ, худтона эҳтиёт кунед боше. ҳаракат мекунем бештар маълумот расонем. ай мо хабарҳои нав расондан, нархҳои билет, навигариҳо ай шумо дастгирӣ. худтона эҳтиёт кунед боше.